салому алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. боварӣ дорам ки канали моро шумо дастгирӣ мекунед ва хабари навро интизор ҳастед. имрӯз Фирдавси Шарифов ба мо хабаре мерасонад ки дар кӯчаи технически шаҳри Екатеринбург наздики Таганскирят ба авиакасаи шаҳри Екатеринбург рафта дар он ҷо 213 нафар дар шоҳид гашт ки онҳо аз он ҷо ба нархи 22400 рубли русӣ билет гирифтанд. дар ин рейсҳо мегӯяд киҳо билет гирифтанд: калонсолон, дардмандон, занакҳое ки ҳомила то 6 моҳара, занакҳое ки кӯдак доранд, донишҷӯён ва хизматчиёни давлатӣ. кадоме ки сафари хизматӣ доштанд дар шаҳри Екатеринбург ки дар ин ҷо рӯз монда буданд, онҳо гирифтанд. дар ҳамин рейсҳо роҳ ёфтагиён инҳо буданд: айрӯи инсоф ба миқдори муайян рӯзи 16 мерасонад хабаре ки рӯзи 16 июл рейс ҳаст. кадом шаҳрванде ки дар ҳамин категория дохил мешаванд метавонанд ки рӯзи 9 июл ба консулствое ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастай муроҷиат кунанд. бо як бори дигар нархи билета ба шумо мегӯям ки 22400. дӯстони азиз, ман боз ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки канали моро дастгирӣ кунед, ин хабарро ба дӯстони худ фиристонед. мо кӯшиш мекунем ки ба шумо хабарҳои навбанавро расонем. худованд нигаҳбонтон бошад дӯстони ман.